ما کینجالا میگیریم فقط خدیو را گسیت میکنیم ولی پیش بگونو به موسیقی لیزگین که میرقصیم چو за пирати Карибского моря, а? Да мусофири, сагирои хидмонски между собой ҳарифӣ, шапошап, тапотап, магар айб нест? Ва ҳамин аҳволи пасти мо магар бегонаҳо намеханданд? Да ин навор талпаи сагирои тоҷик чӯжака не, балки як сагираи тоҷики худшона шидгор дорад. Мумкин ман ҳақиқата ба пирагӣ намедонам. Рост мегӣ, ки аз баҳри чии ҳодиса рух додагиай. Бигзор чизе буд набуд, шид нашид, бигзор даҳоя иштибоҳи безеб дошта бошам. Хапи дениш талпавой мурдана кити дениш. ҳамиш кифоя буд, ҳатто зиёдтӣ буд. Чор сихи дига чува метинед? Ман намефаҳмам шумо худтона кӣ мегиред? Худо мегиред? ки ба ҷон гирифтан ҳақ доред. ҳамун сағираро мисли шумо дар хонаш отаву очаш мунтазири саломат баргаштан шад. қариб ба дасти шумо воре аблаҳо груз 200 меоварданд. Дар зидди як кас 10 кас бо қадди корча итари панятка дошта бошем марги мо пеш меш намерем, ба ягон қулла пуллаи баландам намерасем, ё дар тирма мепусем ё ҷасади хунукмона аягон латок меёвам. Дар ин вазъиятҳо худо накуна бимирем, касе мега шаҳид меша, рӯша ба даричаи ду пӯстакиш суб сиёҳ мекунад. Агар ду муслим зидди ҳамдигар шамшер кашиданд, якеш қотил қайд мегарда ва дигареш ҳаромаи дунё меравад. Ман аз тая Шакаловша мешиносам ва на Одиноки Волкша. ҳангоми ҳамин навора дидам, ай заминларзада безебтар ларзондакам ва нахостам ки хапи хамӯш бигзарам. Аллоҳ нигаҳбонтон, хитона гарени эҳтиёт кунед сағироҳо.